ассалому алайкум ба тамоми тамошобинон ва обуначани канали Саудо Официал. Дӯстони азиз, мо ин навбат 7 мошини беҳтаринро баҳри шумо омода намудем, ки ин лаҳза пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, агар шумо хона, замин ва ё ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, айни ҳол рақамҳое ки дар рӯи экрани шумо ҳаст, метавонед дар WhatsApp барои мо равон кунед. Мо бошед реклама мекунем. Дӯстони азиз, барои моро дастгирӣ намудан, дар канал обуна шуда зангулачаро пахш намоед, то ки аз видеои навбати мо бехабар намонед. Видеоро та охираш тамошо кунед, лайк гузоред ва видеоро ба ёру дӯстонатон падилитса кунед. Дастгирии шумо пешравии мо мебошад. Мо бошад видеонаворо сар мекунем. Якумин мошини мо Opel Astra H мебошад, ки соли бароишаш 2006. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш бензини холе, кузоваш универсал, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика, пробегаш 290 000, нархаш бошад 65 000 сомон. Харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос 885 21 51 51. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас намоед. Демин мошини мо Opel Astra H мебошад, ки соли бароишаш 1997. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш гази бензин, кузовиш хатчбек, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. нархаш 30 000 сомон бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос 100 75 72 80. сеюмин мошини мо Opel Zafira мебошад, ки соли бароишаш 2003. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш гази бензин, кузаш минивен, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш механика. нархаш 55 000 сомон. соҳибиш гуфтагиаш фақат харидории аниқ илтимос занг бизананд. рақамҳо барои тамос 903 093 165. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас намоед. чормин мошин Opel Astra G мебошад, ки соли бароишаш 1999. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориш гази бензин, кузовиш хатчбек, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. нархаш бошад 38 000 сомон, бо савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 918 16 88 38. панҷмин мошин BMW тройка мебошад, ки соли бароишаш 1998. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нави сӯзишвориш бензин, кузовиш седан, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш автомат. нархаш бошад 40 000 сомон. мошин 4 электропакет, кожни салон, мултирул аст. мошин варианти алиши дорад, фақат мошин дар Россия бошад. рақамҳо барои тамос 925 86 14 817. шашмин мошин Opel Vectra мебошад, ки соли бароишаш 1997. мошин қарор дорад дар Бустон, яъне Чкаловский, нави сӯзишвориш гази бензин, кузовиш седан, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. нархаш 30 000 сомон. рақамҳо барои тамос 928 50 85 85. ҳафтумин мошин, яъне охирон мошини мо Opel Corsa мебошад, ки соли бароишаш 2012. мошин қарор дорад дар шаҳри Хунҷанд, нави сӯзишвориш гази бензин, кузаш бошад купе, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. пробегаш 44 000 километр. нархаш 95 000 сомон. агар харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. соҳибиш гуфтагиай мошин фулай, фақат харидори аниқ занг бизананд. рақамҳо барои тамос 928 84 37 82. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки дастгирии шумо пешравии мо мебошад. барои моро дастгирӣ намудан
در کانال عبور نشده زنگولچه رو پخش نمایید تا که از ویدیوهای نوبتی ما بی خبر نمانید. باقی خدا نگهبانی همه ما و شما باشد.